салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. дӯстони азиз, ягон маротиба шудааст ки аз пеши шумо ягон ҳайвоне барояд ки рӯяш рӯи инсонӣ бошад. бале, дар асл байни ҳайвону одам фарқияти калон аст ва ҳеҷ кас қариб ки ин гуна ҳайвонро надидааст. агар шавад ҳам, ин муъҷизаи худованд мебошад. ин ҳодисаро генетически мутатсия меноманд. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, ҳастанд баъзе ҳайвонҳое ки ҳама тарафан не, балки якчанд узви баданашон ба инсон монандӣ мекунад, масалан чеҳраашон. ба ҳар ҳол бо боварии комил гуфта метавонем ки дар саросари ҷаҳон ҳастанд баъзе ҳайвонҳо ё махлуқоте ки чеҳраи инсонӣ доранд. тамошобинони гиромӣ, ин қисмати дуюми видеои мо аст ки ҳайвонҳои бо чеҳраи инсониро ба шумо нишон медиҳем. дар канали мо ҳатман обуна шавед, дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон ва мо видеороликро сар мекунем. рафтем. видеоеро ки ҳозир мебинед, як гӯспандбачааки хурдакаке ки чеҳрааш ба инсон монандӣ дорад. вақте ки ин видео баромад, ба монанди вирус дар тамоми ҷаҳон паҳн шуд тавассути интернет. албатта ин ҳайвонча дар ҷануби Россия ба вуҷуд меояд, ки бештаре аз тамошобинонро дар ҳайрат мегузорад. дар ҳайрат мондани одамон низ бесабаб нест. ну худатон бинед ва қазоват кунед ки чӣ гуна ба одам сахт монанд аст. масалан худи шумо дар ин бора чӣ фикр доред, дар комментария нависед. албатта ки аввалин шахсе ки ин видеоро ба навор гирифт, дар YouTube гузошт. гуфтаи автори ин видео, ин ҳайвонча дар Доғистон таваллуд шудааст. аммо аниқ гуфта наметавонем. табибони машҳури бо таҷрибаи Русия ягон хел фаҳмонда наметавонанд ки чаро падару модари ин ҳайвонча соқ солим буданд ва аз онҳо ин гуна махлуқ пайдо шуд. баъзе табибон бар он ақидаанд ки аз сабаби оне ки модари ӯ бениҳоят дар организмаш витамини А дошт, шояд ки аз ҳамин сабаб бошад. аммо инро бо боварии комил гуфта наметавонанд. хуб, худи шумо чӣ фикр доред? ба ҳар ҳол ин барача ситораи YouTube гашта буд. дар асл ин гуна ҳайвонҳо бо тағйироти ҷисмӣ зиёд зиндагӣ намекунанд. дар айни замон мо гуфта наметавонем ки ин барача дар куҷост ва зинда аст ё ин ки не. дар маркази қитъаи Африка бениҳоят як мутанди даҳшатовар таваллуд мешавад. ин бузичаро аз дигар бузичаҳои дигар чеҳраи инсонияш фарқ медиҳад. мутаассифона ин бузича зиёд зиндагӣ накард, ҳамагӣ якчанд соат. ба ин муддати кӯтоҳ нигоҳ накарда, ҳамаи аҳолии ин қитъаи Африка тавонистанд ки ӯро ба навор гиранд ва аз наздик шинос шаванд. ба гуфти шаҳрвандони ҳамин қитъае ки ин бузича таваллуд шудааст, гӯё ки ӯро ҷин ва ҳар гуна рӯҳҳои бадхоҳ ӯро куштанд пеш аз оне ки ӯро ба даст табибон супоранд. албатта ки ин афсонаҳое ҳаст ки ҳамон мардум бовар доранд. дар асл бошад, ин гуна мутатсия сабаби тез аз дунё рафтани ҳайвонҳо мешавад. хуб, видеои навбатӣ. ин аксеро ки мебинед, сагчае ҳаст ки бениҳоят чашмояш ба чашми одам монанд аст. ва куҷо чашмояш? қариб ки тамоми рӯяш. дӯстдорандагони ҳайвонҳои хонагӣ мегӯянд ки ҳангоме ки саг бениҳоят сахт вақте ки соҳибашро дӯст дорад, ва ҳатман чеҳраи ӯ ба чеҳраи онҳо монанд мешавад. албатта ки ин теория ҳаст. баъзе одамон бар он ақидаанд ки агар ягон ҳайвон ба монанди санг агар чеҳраи инсонӣ дошта бошад, ҳар қадар ки зебо ҳам набошад, ба ҳар ҳол одамро камтар ҳам бошад, ба даҳшат меандозад. ман намедонам то кадом дараҷа ин ақидаи онҳо дуруст аст, аммо тамошо кунед, каме ҳам бошад даҳшатовар аст. вақте ки ба ту назар мекунад, фикр мекунӣ ки ба ту ягон одам назар дорад, аммо дар асл ӯ одам нест. ҳамин каме одамро аз худ бехуд мекунад. ин сагча он қадар ҳам муддати зиёде зиндагӣ накардааст, ҳамагӣ 2 сол. бале, аз ҳайвонҳое ки пештар ба шумо шинос кардем, ин сагча умри хеле дароз дидааст, аммо барои сагҳо ин умр бениҳоят кӯтоҳ мебошад. хулоса гапро зиёд намекунем. дар бораи ин саг ҳам чизе гуфтанӣ бошед, дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед, чунки расман ягон нафаре дар бораи ин мутатсия ки бо ин саг гузаштааст эълон нашудааст ва шарҳ ҳам надодаанд. махлуқи навбатиеро ки шумо мебинед, каме ҳам бошад пешонааш бо чашмонаш ба инсон монандӣ дорад ва ҳатто бинияш, ва каме ҳам бошад боздаҳонаш ҳам монандӣ мекунад. ҳатто гуфта наметавонам ки ин гӯспанд аст ё ин ки ягон гӯсала аст. худатон бинед ба чӣ монанд аст. албатта ки ин дар ҳинд таваллуд мешавад ва мардуми ҳинд аз рӯи расму оинаш фикр мекунад ки ягон арвоҳи гузаштагони бузургони онҳо дар ҳамин ҳайвон омадааст ва таваллуд шудааст. аз ҳамин сабаб ӯро ҳамчун як шахси муқаддас ӯро дар он ҷо нигоҳ медорад, дар ҳамин ҷое ки шумо мебинед, ва ӯро зиёраташ мекунанд. ба ҳамаи ҳамин нигоҳ накарда, боз индиецҳо мехоҳанд ки дар гирди ҳамин ҳайвон масҷид созанд барои зиёрат кардани ҳамин ҳайвон.
мегузорам ба видеои навбатӣ. Боз Россия, боз Чернобил. Дар натиҷаи ин мутатсия боз як хугаки дигар бо чеҳраи инсонӣ ба дунё меояд. Мутаассифона ин ҳайвончааки хурдро дар канализатсия меёбанд. шахсоне ки инро аз колодерс ёфтаанд мегӯянд ки вақте ки мо инро дидем бори аввал қариб ки ҳуш аз сарамон мерафт. мо интизор надоштем ки аз пешамон чизе мебарояд ки дар ҳаёти сарамон дидагӣ нестем. онҳоро фаҳмидан дуруст аст. Тамошобинони гиромӣ, шумо агар бори аввал аз пешатон чунин ҳайвонча мебаромад, шумо чӣ фикр мекардед? худро чӣ гуна ҳис мекардед? Дар комментария нависед. Вообще капец. Да мы его не тащим. дар акси навбатӣ нисфаш одам аст ва нисфи дигараш харгӯш. дар бораи ин махлуқи навбатие ки ҳозир шумо мебинед, ман ягон чиз гуфтанӣ нестам. худатон фикр ақидаатон дар комментария нависед. фақат ҳамин қадар мегӯям ки дар як минтақаи номаълуме ки ин аксро рӯбардор карданд, ин аксро ҳамон шахсе мегирад ки дар ҳамин минтақа зиндагӣ мекунад. ӯ мегӯяд ки вақте ки инро дид, дарҳол ба аксгирӣ даромад. албатта ин гуна ҳодисаро ҳар рӯз намебинӣ. ин одам албатта ки шикорчӣ буд ва ӯ ба шикори ҳар гуна ҳайвонҳо машғул буд ва ногаҳон аз пешаш ин мебарояд. ӯ албатта ӯро намепаронад ва аввал медорад. ин шикорчиён ӯро бо худ набурданд, баръакс ӯро раҳо карданд ва аз қафояш поиданд. вақте ки онҳо аз қафояш поиданд, онҳо боз дутои дигар ҳамин гуна махлуқа ки ба одам монандро дарёфт карданд. рости гап дар бораи ин махлуқ ман ягон чиз шарҳ доданӣ нестам. касе чӣ фикре дорад, дар комментария фикрҳояшро баён намояд. видеои навбатиеро ки шумо мебинед, дар борааш ман наметавонам ки ягон калима илова кунам, чунки ин буз аст аз оилаи бузҳо, аммо рӯяш тамоман ба буз монанд нест. чеҳраи ин ҳайвонро мутахассисон ба чеҳраи одам монандӣ медиҳад, аммо росташ ман ба ин фикри онҳо розӣ нестам, чунки ман ин гуна одамро дар ҳаётам вонахӯрдам, аммо ин ҳайвонро дар категорияи ҳамон ҳайвонҳоеро ки бо чеҳраи инсонӣ доранд ташбеҳ медиҳанд. шумо чӣ фикр доред ба мисли ҳамешагӣ? фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед. бародарони гиромӣ, видеои навбатӣ шама ягон чи шаҳр наметавонем, фақат нишон метавонем. мутанти навбатие ки ҳозир шумо мебинед, дар Хитой ба навор гирифта шудааст, албатта ки бо чеҳрае ки ба инсон сахт монандӣ дорад. хуб, видеоро тамошо мекунем. тамошобинони гиромӣ, агар ҳам хеле видеороликҳо ба шумо писанд омада бошад, дар канали Некатоб обуна шавед, ҳатман дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон. мо ҳама рӯза дар ҳамин канал соати 7 ба вақти душанбе ва 5 ба вақти Москва видеороликҳои навро баровардан мегирем. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед ва ҳатман ин видеоро то охирша тамошо кунед. бениҳоят интересние.